Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Инак дӯстон, аллакай рӯзи 11 август дар турнири ACI 161 варзигари машҳури тоҷик Фаридун Одилов дар гран-при вазн ним вазнин баромад мекунад. Рақиби ӯ боша варзигари хатарноки бразилӣ Вагнер Прадо мешавад. Дар ин навор мо оиди ин ду варзишгар, оиди тарафҳои сахтии онҳо ба шумо маълумот медиҳем. Дар охири навор боша прогнози худро дар ин муҳориба медиҳем. Барои ҳамин наворро бо диққат то охир тамошо кунед. Мо боша оғоз мекунем. доруҳое ки айни замон шумо дида истодаен доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати шифофармо мебошад, ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона, ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. оғоз мекунем аз варзигари бразилӣ. Вагнер Прадо, варзигари 36-солаи бразилӣ бо рекорди 17 ғалабаҳо, 15 ғалаба бо тариқи накат ва нокаути техникӣ ва танҳо 2 ғалаба бо қарори доваро. бохтҳо: 2 бохт бо тариқи накат ва нокаути техникӣ, 2 бохт бо тариқи сабмишн ва 3 бохти дигар бо қарори доваро. чӣ гуна ки фаҳмидем дӯстон, Вагнер Прадо нокаутёри хеле хатарнок аст. Прадо дар вазни ним вазнин яъне 93 кг баромад мекунад ва қадди ӯ 1,85 см аст. Вагнер Прадо карьераи касбии худро соли 2009 оғоз кардааст ва дар чунин ташкилотҳои машҳури ҷаҳонӣ ба монанди UFC, KSV, RCC ва ACA баромад кардааст. Вагнер охирон муҳорибаи худро рӯзи 28 апрели ҳамин сол дар турнири ACA 156 зидди ҷангвари бебохт Элмар Гасанов гузаронида буд ва дар ҳамон муҳориба Вагнер Элмарро дар дуюм раунд бо тариқи нокаут шикаст дода буд. баъзаи ҷангии Вагнер Прадо тайски бокс аст ва ӯ албатта ки дар стойка хеле ҷангвари хатарнок аст. Фаридун Одилов, варзигари 30-солаи тоҷик бо рекорди 16-2 ғалабаҳо, 9 ғалаба бо тариқи нокаут ва нокаути техникӣ, 3 ғалаба бо тариқи сабмишн ва 4 ғалабаи дигар бо қарори доваро. бохтҳо: 1 бохт бо тариқи нокаути техникӣ ва 1 бохти дигар бо тариқи сабмишн. охирон маротиба Фаридун соли 2018 дар муҳориба зидди ҷангвари бебохти UFC Шавқат Раҳмонов шикаст хӯрда буд ва аз ҳамон вақт то имрӯз Одилов дигар боре ҳам шикаст хӯрдагӣ нест ва айни замон 8 ғалабаи пайдарҳам дорад. Фаридун карьераи касбии худро соли 2016 оғоз кардааст ва ӯ дар чунин ташкилотҳои машҳури ҷаҳонӣ ба монанди Chin Women, Fight Night Global, GFC, Eagle FC ва ACA баромад кардааст ва ӯ ҳатто дар ташкилоти GFC ва Eagle FC чемпион шудааст. Одилов охирон муҳорибаи худро рӯзи 9 марти ҳамин сол дар турнири ACI 153 зидди Наталисио Филҳо гузаронида дар якум раунд бо тариқи нокаути техникӣ ғалаба ба даст овардааст. баъзаи ҷангии Фаридун гӯштини озод ва самбо аст, аммо бояд қайд кард ки ӯ зарбаи хеле вазнин ҳам дорад, ки дар муҳорибаҳои охиронаш мо шумо чизро дида будем. аммо ба ҳар ҳол Фаридун гӯштингир аст ва гӯштини Фаридун дар сатҳи хеле баланд аст. акнун мегузарем ба бартарии ҷангварон. Вагнер Прадо аз Фаридун дида каме зиёдтар муҳориба гузарондааст ва дар ташкилотҳои калони ҷаҳонӣ баромад кардааст. аз ҳамин сабаб гуфта мешуд ки дар таҷриба ӯ каме бартарӣ дорад, аммо Фаридун 6 сол ҷавонтар аст ва ӯ чанд маротиба муҳорибаҳои чемпионӣ, яъне муҳорибаҳои 5 раунда гузаронидааст. аз ҳамин сабаб фикр мекунем ки таҷрибаи онҳо қариб ки баробар аст. пеш Фаридун дар вазни миёна баромад мекард, ҳозир боша ба вазни ним вазнин баромадааст ва аз муҳорибаҳои охирони ӯ дида мешавад ки дар ин вазн зарбаҳои Одилов боз ҳам вазнинтар шудааст ва ӯ любой рақибро ба нокаут равон карда метавонад. аммо ба ҳар ҳол дар стойка Вагнер каме бартарӣ дорад. лекин фаромӯш намекунем ки ин ММА аст ва як зарба метавонад ки бозиро дигаргун кунад ва боз муҳориба дар вазни ним вазнин мегузарад. ин чизро мо бояд ба назар гирем. ана дар замин боша пас Одилов бартарии калон дорад. прогнози мо дар ин муҳориба: ғалабаи Фаридун Одилов бо тариқи нокаути техникӣ то охирҳои дуюм раунд. чӣ гуна ки дар боло қайд кардем, ин ММА аст ва ҳама кора шуданаш мумкин аст, аммо мо фикр мекунем ки Фаридун Вагнерро шикаст дода метавонад ва ӯ ин корро ба боварӣ калон мекунад. дӯстон, ин прогноз мо барои ставка кардан нест, танҳо барои маълумот аст. умуман ставка кардан ҳаром аст, ин чизро фаромӯш накунед. шумо боша дӯстон прогнозҳои худро дар комментария нависед. ҳамчунин хотиррасон мекунем ки ссилка бе пули пахши мустақими ин
турнирро дар Telegram канали мо Рӯзи Муҳориба пайдо карда метавонед. Дар ин турнир 6 варзигари машҳури тоҷик баромад мекунанд. Барои ҳамин худи ҳозир дар Telegram канали мо Паҳлавон TG обуна шавед, то ин ки ин турнирро тамоман бепул тамошо кунед. Ссилкаи Telegram канали мо дар описании ҳамин навор. То боздид дӯстон, хонаводу сарбаланд бошед.